Хато кунем, я дорура хато гап занем, хири мири чӣ мешава? А? Яки охи мо агарре немгуфтам ба хеле э биё вой ман накун. Инам я буртаке ку ҷурахон ном дора. Ба ман ҳамин барқазди ҳамо омадам, якта дорухона кушодам, аптека кушодам. Якта дорухона бо якта дига табобатхона кушодам, ҳозир худам кам-кам докториам мекунам, устодои азиз. Яъне коллеҷа тамом кардагим, не ки мефаҳмам охи. Якта нимча касала ҳамин ростаки мазор рӯй мекунад. Ба ҳамин хотир мана ман табобатхона кушодагӣ, шумо шогирдо, мана имрӯз ай пагаи шумоам калон мешавем, мефаҳмем фармасевт чиай, киай, барои чиай, аптека чист, дорухона чӣ маъно дорад, мефаҳмем оҳиста оҳиста. Ҳозир аста ба фикрам намефаҳме, на? Мефаҳм, инҷа биё. Инҷа биё. Инҷа биё. Ассалому алайкум. Чӣ ном дорӣ ҷура? Амонулло ҷон, чандум курсе? Мазад нест. Ягон дору зая мекунам. Биғ накун, бе. Амонулло ҷон, хона куҷодай? Хона ин ҳамин Ёвонда. Ҷош? Дар Ғаром. Молодец. Якум курси, а? Дуюм курс. Чӣ факултети? Коллеҷ истеса. Ихтисос. Худо касалат гузашт. Амонулло ҷон гуфт, диде, а? Фармасевти ояндаро бинем, мепурси ки ака, анами вай дорӣ, хамана мисол оддитарин чи да, ака леомастин дорӣ барои шикам, да? Амонулло хеле ҷавоб медиҳад. Тамошо кунед, оянда фармасевт. А кадом хоб, ана ки бубинед, ман хеле намекунам, ман дар пушти дарум навиштагиам. Ҳар касе ки дарманд аст, табобат мехоҳад, марҳамат ба табобатхонаи ман. Дар қафо навиштагӣ ки касеро табобат кардан натавонистам, 500 сум метиҳам, касеро табобат кардам, 200 сум метиҳам. Касалиҳо бошанд, хак шумо донишҷӯе бошанд, марҳамат гап занем, мо табобат мекунем, бе ягон гапу, бе ягон гузор. Алейкум ассалом. На пушти дарта хондестам, куҷошам мувофиқам ҷа даромадестам. Ҳамин худат мувофиқ будайда, хеле нависак будай, хушрак нависак будайда, хеле калон калон. Ман хеле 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 хондам, сара зада омадам. Ки ҳамин ҷа табобат мешидай, касе агар табобат када метонистаи, 200 сум мегирифтаи, табобат када наметонистаи, 500 сум медои, ҳамин мада маъқул шуд. Ту табобатхонаи мана гуфтӣ? А, табобатхона. А, гап нест, ака. О, ҳама хеле навиштагӣ пас дарда ки касе ки табобат ёфт, 200 сумара метиҳад. Мо талаб намекунем, мо таман намекунем. Касе ки табобат наёфт, ман 500 сумаш метиҳам, барава ягон табобатхона дигар. Барои ҳамин. Э, худат касалӣ? Ака касалӣ ма кам кам. Не, ман хушу касалӣ кам кам. Мазаи даҳама фаромӯш. Не, ман чиз мехӯрам, чиз мекунам, мазаи даҳам мепарам мегавад. Не, ман мазаи даҳам дар куҷоай. Одам худ кадаси бис. Ман ту давози гӯш кун. Ман ки филм надорам, хеле. Не, гӯш кун, гӯш кун, гӯш кун. Э, гап ҳасан сори траво бар девона. Бе ман бифаҳмонам. Бе ман бифаҳмонам ки ман чӣ касалам охи, ман нафаҳмидам. Охи ту дар ёвони. Я соата гап зин, гап бар нафаҳмидам. Я бор мара гӯш кун, ақаллан ту мара гӯш кун, ман чӣ гап зин, гап бар нафаҳмӣ. Ман ту худат гап охи. Девона шудем, чанд бор ман ту мазаи даҳам пардаги рафтагӣ, я бор мара гӯш кун ту. Девонам кардӣ. Намефаҳмам гапа ба. Я бор мефаҳмам, намефаҳмам. Я бор мефаҳмам. Мазаи даҳан аст ё мазаи кала? Мазаи даҳан. Мазаи даҳан. Боз як шогирд дорам, ин шогирдом аки ёши ҷавонон бози дору тайёр кунед, намедонанд. Не ки як шогирд дорам, шогирди беҳтарин, анаму шогирди ман ҳозир, ҳамун доруе ки ман аз алафҳои ёвон, аз алафҳои худӣ тайёр кардагӣ, нимаш аз симинзавод тайёр кардагӣ, нимаш аз гаравзавод тайёр кардагӣ, ҳамаша ҳамон алафҳои девона девона кати махсус дору тайёр кардагам барои анамин чизе ки мазаи даҳан гум мешавад. Шогирди ман Фузайлҷон дар инҷо ҳозир дорад. Фузайл! Фузайлҷон, какат овардам, как шаб худ бо меёрам. Эй ҷон, ин музикалия. Иҷа биё, куҷо рафтӣ? О, аз студент дорут метиҳанд, ҷо мазор мерӣ. Иҷа биё, пеши он наро. Иҷа биё, иҷа биё, иҷа биё. Фузайлҷон, чӣ хел? Ака? Ин шогирди хеле худи чӣ хеле бошад? Ки хоб буд. Ин қали мера. Иро ман ҳамин табобат кардам, ман ҳамин қашид. Фузайлҷон, чӣ хел саломатӣ? Шукр. Шукр. Ярраи дигар шози оста оста омадиста. Хоб, Фузайлҷон, доруе ки барои акад мазаш даҳанаш гум шидагиай, доруи 111 мадаи ёвон, заводи Талко кати Алдарраш. Ҳамун дору овардагӣ ми? Дору зур да. Ира ира чо мекунӣ? Ира чо мекунӣ? Ира мехӯрӣ маззаи даҳанат пайдо мешавад. Сари сари гирифти анализото. Ин доруро сар тайёр карда гир. Ира чӣ кор мекунӣ? Ира мехӯрӣ. Чӣ гапе гуфтӣ саб мекунам? Ира мехӯрӣ. Маззаи даҳанат пайдо мешавад. 200 сомон метӣ мери хона. Не, ман зайда ҳама намефаҳмам чияи. Охир намефаҳмӣ, ана мена худ мефаҳмӣ. Бандако. Ҳамина бихӯрам? Ҳамина бихӯрам. Ҳа? О, риск? Ба ҳазор хурд кун. Аралҷон мебинем. Я риск? Барои саломатӣ. Ҳа, барои саломатӣ. О, риск? Ози овардамш гарма. Гарма, гарма, нав тайёр карда. Дору? Қанча, қанча. Бамаза? Бамаза. Ҷазакалов шуд. Ман анализои туро гузаронда ислам ӯз мебинам касал ё нест. Бия ка чихе? Пайдо шудам маззаи даҳанат. Наход ту бензина мара будӣ охи. Юра маззаша фаҳмидӣ. 200 сомон бурор. 200 сомон бурор. 200 сомон бурор ма Фузалҷон. Дастото шуба биё. На. Ҳоли ҳилла у даҳанат маззаш хеле мемонад. Ай дум ман пул буромада бурам ба сари пул пул. Иҷа хони очатай охи бепул мебиёӣ. Агар ман ҳозир ҳамин коллеҷи вай мехондум, агар спортивни ҳозир мезадам, ман над мепарид меравам. Хайрият ки ҳамин коллеҷи фармасевтӣ хондагим одамои ба тамкинем да агар не. Наход бепул ту хези биёӣ, а? Ман фаромӯшхотир шудам. Фаромӯш мекунам. Фаромӯшхотир шудагим. Ҳоли ту мара нашинохтаистӣ? А? Ман намешиносам ки ту бовар мекунӣ фаромӯшхотир шудам. Ин ҳамин одамҳоро намебинӣ ҳозир чи? Чата мебинам намешиносам. Ҳамин ҳали мешада будӣ намедонам коллеҷ. Намедонам, ман намедонам, ман фаромӯшхотир шудам. На худо? Инам саг хӯрдагиам ку фаромӯш кардагим. Бовар мекунӣ? 500 сомон гирифтани, а? 500 сомон гирифтани. Балот бизана. Ҳам балот бизана три. Гуфт ёвино аҷриқ бизана три. На, хамала. Ҳозир ака мо табобат мекунем. Мо тамоми касала табобат мекунем. Любой намуд касала, ғайри мурда ҳама чиза мо табобат мекунем ака. Ҳамин мурдаро табобат кардан наметавонем, ягон проблема нест. Э, ака сид. Ҳамин маро табобат кун, ман фаромӯшхотирим барава. Шуд, тамом. Шуд, гап нест. Нарава 500 сомон мегирӣ. Фузал! Фузалҷон, какат овардум. Икак шаби хӯр, фақат биёр. Ай, ҷигар такам. Иди сюда. Чира нишон медиҳӣ? Аёдаш бурома.